Ассалому алейкум мардуми тоҷик бародару ғариб. Муроҷиати ма ба мардуми тоҷик фарқ надорад дар Тоҷикистони, дар Россияи ба худ дахл дора бародар. Видеоро падилса кунанд, видеоро бинанд, тамошо кунанд. Бародарое ки дар Тоҷикистоне ягон тат қарз нагире, имкониятотон бошад, нахезе дар ҳамин шаврӯз Россия наёе. Сер парвои гишна надорад. Дар ҳамин шаврӯз ягон кас дар масъалаи депор гап намезанад. Фақат тоҷикоро депор доранд. 2 ҳафта шида Москваем уже ду занак аз спецперионик занг зад ки мо 12 рӯзи 14 рӯзи дар ҳамин спецперионик шидагем. Дар пешои даҳани дар адел фақат валлоҳи қасам тоҷикай. Ба ҳамун хотир қати фарзандошон занако бо. Ба ҳамун хотир бародари азиз, кадомеро ки ай Тоҷикистон миёе, агар документотон соз боша, Россия бидуне биёе. Надуне наёе ки проблема кардисиян, депор боло депор фақат тоҷик да зулм кардисиян. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Худтон эҳтиёт кунед. Салому алейкум.